салом алайкум ба кулли он нафароне ки дар канали мо обуна ҳастанд. Ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳем пеш аз ҳама ва имрӯз бо хости худованд якчанд хобҳоро баҳри шумо таъбир мекунем. Азизҷон нависондаанд: ассалому алайкум, ман мард. Ман ҳоло худам хоб дидам, ки дар хоб падарам ба ман мегӯяд: писарам, хез, вақти намози пешин шудааст. Ва ман ба падарам гуфтам: падар, ман ҳоло хурдам. ба намоз надаромадаам. Ман намоз хондан наметавонам. Ва падарам ба ман гуфт: ба ту як рӯз муҳлат, ба намоз даро. Ин чӣ таъбир дорад? шахсе ки дар хобаш намоз мехонад, имонаш қавӣ асту суннатҳоро риоя намуда аз гуноҳ дур аст ва ба муҳаббати Аллоҳ мушарраф гаштааст. нафаре ки рӯ ба қибла намоз гузошта саҷдаҳоро дуруст ба анҷом мерасонад, дуову таваллояш ба даргоҳи Аллоҳи бузург қабул мегардад. шахсе ки дар хобаш намозро бо нуқс мегузорад, имонаш ҳамон андоза кам мегардад. дар хобе ки намоз дар масҷид гузорида мешавад, ба шахси хобдида осоиштагӣ ва хушҳолии зиндагӣ ато мекунад. дар хоб намози панҷвақта гузоштан маънои онро дорад, ки шахси хобдида ба сафари шавқовар баромада дар зиндагӣ ба некиву эҳсон мерасад. акаҷон дар хоб дарахти садбарг шавӣ, чӣ таъбир дорад? ака дарахти садбарга намедонам бародара, таъбири дарахта мегум хобша. мақсад ҳамеам ба ҳамун чиз каме ҳам боша монандӣ дорад. дарахт дар хоб нишонаи ҷангу ҷанҷол ва баҳсу мунозира аст. дарахти бегонаро хоб дидан аз изтироб ва бадбахтӣ дарак медиҳад. баъзан дарахт дар хоб хислатҳои инсониро фош месозад. масалан, агар нафаре хоб бубинад, ки аз дарахте меваи бисёр чидааст, аз нафаре тӯҳфаи бойгарӣ зиёд мегирад, ки хислаташ амсоли ҳамин дарахт аст. дарахти сабзу хуррам дар хоб рамзи комёбӣ, барор ва шодкомӣ аст. дарахти бебарг рамзи ғаму андӯҳ ва беморӣ аст. дарахти меваҳояш овайзон рамзи сарсабзӣ, дарахти бурида таҷассумгари талафоти вазвин ва бадбахтӣ аст.